Тафтиши имло дар Microsoft Word 2007. аз рӯи муқаррарот дар барнома тафтиши имлоӣ фаъол мебошад, ки ҳангоми мавҷуд будани калимаҳои хатогии имлоӣ дошта, дар зерашон хатти мавҷдори сурх пайдо мегардад. калимаи факултета инҷо преподаватель. хатогии грамматикиро бошад, бо хатти мавҷдори сабз ишора менамояд барнома. мана инҷо тугмачаи мушакро ба болои калимаи хатогии имлоӣ дошта пахш менамоем. тугмачаи ростро ба рӯи калимаи хатогӣ дошта пахш менамоем. мумкин аст инҷо барнома якчанд варианти калимаи дурустро ба мо пешниҳод намояд ва мешавад мавридое ки як варианти дуруст пайдо мешавад. ба болои варианти дуруст пахш менамоем. ҳамин тавр барнома калимаи нодурустро ба дуруст иваз намуд. мана инҷо ҳам преподаватель. инҷа якто д изофа омадагӣ аст. пахш менамоем. акнун ба болои калимаи дигар тугмачаи ростро пахш менамоем. дар ин ҷо барнома вариант пешниҳод наменамояд, яъне вариант надорад барнома. агар мо аҳамият диҳем, ин ҷо исми шахсе мебошад ки барои барнома ҳамин калима нофаҳмо аст. ин хатогиро ҳамин тавр мегузорем, яъне калимаи дуруст вале ба барнома нофаҳмо. барои корро роҳаттар анҷом додан метавонем аз равзанаи проверка правописания истифода намоем. барои ин ба вкладкаи рецензирование мегзарем ва аз он ҷо тугмачаи правописанияро пахш менамоем. дар баробари пахш намудани тугмачаи правописания, равзанаи правописания дар экрани мо пайдо шуд ва аллакай барнома ба мо хатогии мавҷудбударо ёфта варианти дурусташро пешниҳод менамояд. дар вариант барнома шарҳ медиҳад ки ин ҷо пеш аз нохунак бояд нуқта гузошта нашавад. мо метавонем дар ҳамин ҷо нуқтаро кор кунем, баъди нохунак нуқта гузорем ва тугмачаи изминитро пахш намоем, то ки барнома ин кори кардагии моро дар ҳуҷҷат ворид намояд. ин ҷо барнома ба мо гуфта истодааст ки дар ин ҷо нуқта изофа омадааст. инро ҳам яктояшро тоза менамоем ва тугмачаи изминитро пахш менамоем. чӣ хеле ки дар аввал мо дидем, насаби гончаровскийро барнома ба мо яъне нишон дода истодааст ки ин ҷо хато мебошад. аз сабабе ки ин насаби шахс мебошад ва мо ягон тағйирот намекунем, барои ҳамин тугмачаи пропуститро пахш менамоем. агар тугмачаи пропустит всеро пахш намоем, дигар барнома ин насабро ба мо ҳамчун хатогӣ пешниҳод наменамояд. ин ҷо ҳам нуқтаҳои зиёде ҳастанд ки барнома
ба мо пешниҳод менамояд. тугмачаи пропуститро пахш менамоем. боз тугмачаи пропуститро пахш менамоем. бозам тугмачаи пропуститро пахш менамоем. Бриенне. инҷо ҳам номи ягон шаҳр ё ки шахс мебошад. Автором. Не хватает запятой после слова автором. Яъне баъди автор инҷа вергул мондан дар кор аст. Вергулро мемонем ва тугмачаи изминидро пахш мекунем. Агар мо тугмачаи атминид правкуя пахш кунем, тағйироти даровардаи мо дохил карда намешавад. тугмачаи изминидро пахш менамоем. ва ҳамин тавр мо метавонем ки ҳуҷҷатро ислоҳ намоем. баъзан лаҳзае дучор меёванд ки калима дуруст аст, аммо барнома онро ҳамчун калимаи хатоии имлоӣ дошта дар зераш хати сурх мекашад. масалан ба монанди калимаҳои кофе ва дигарҳо ки яъне барои барнома нофаҳмо мебошанд. дар ин ҳолат мо метавонем тугмачаи дабавидро пахш намуда ин калимаро ба рӯйхати луғатҳои барнома дохил намоем ё ин ки инҷо тугмачаи дабавидро пахш намуда метавонем фарз мекунем ҳамин калимаи гудсонро ба рӯйхати луғати барнома замм намоем ва минбаъд барнома ба мо ин калимаро ҳамчун калимаи хато пешниҳод наменамояд. акнун барои ин калима барнома якчанд вариантро пешниҳод мекунад. ишхеле ки мо таъкид намудем, ба баъзе калимаҳо барнома вариантҳои гуногунро пешниҳод менамояд ки агар ба мо ягонтае аз онҳо маъқул бошад, агар дуруст бошад, онро интихоб намуда заминидро пахш мекунем. ва агар вариантҳои пешниҳодкардаи барнома нодуруст бошанд, мо метавонем тугмачаи пропуститро пахш кунем ва калима чӣ хеле ки аст дар ҳолати худ меистад. ҳамин тавр мо метавонем дар ҳуҷҷати худ ба воситаи равзанаи правописание хатогоҳи имлоӣ ва грамматикиро ислоҳ намоем. ва инҷо мавриди дигарро таъкид намудан мумкин аст ки чӣ хеле ки дар дарси танзимоти Word ман гуфта гузаштам, агар шумо зуд хатогиеро такрор кунед, метавонед аз танзимоти автозамина истифода намоед. тугмачаи автозаминаро аз равзанаи проверки правописания пахш менамоем. ва инҷо калимаи хатои менавиштаамонро ба калимаи дуруст метавонем чида дар рӯйхат замм намуда бо пахш намудани тугмачаи дабавид ҳамин тавр калимаи нодурустро ба дуруст иваз намоем ва ҳангоми чидани калимаи нодуруст
барнома худаш онро ба калимаи дуруст иваз менамояд. инак дар ин дарс шумо чӣ тавр тафтиши имлогии калимаро дар барномаи Microsoft Word фаҳмидед. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.